Мерседес сечка. Мана дударам барои савдо дар бозори камон хариду ва چند تا باشه؟ 5 تا با سودا میکنم. آقا چیکار تو؟ Мерседес ҳозир салон шаяк салонша медорам. Макаса буҳа. Ва чақ-чақ мегирем. Мотори Мерседеса бо ҳам мебинем дар чӣ ҳолат қарор дорад. Состояние Мерседес бисёр хуб. Ҳозир ҳам суҳбат дорем. Соли бароришаш соли 2000, мотораш 1.8. Мотораш 1.8, газ, бензин? Газ. Не бензин. Ҳуҷҷатош? Ҳуҷҷат надорам. Чанд сум? 60. 60. Боз муомила мешавад. Номери телефон? 988 988 44 04 44. Саломат бош. Занг мезананд, муомила кун. Автомашинаи Астра 8. Астра 8. Соли бароришаш 2005. Состояниша ҳозир мана акаҷон камтара. Состояни мошина ман наст. Танавор мегирам. Будаҷон кам тарақ мебахши, ман тарафи мошина танавор бигирам. Астра 8. Соли бароришаш 2005. Состояние мошина мегирам. Даро шудам. Салони мана Астра 8. Хуб, мотор шаяк бибинем. Ҳама каса баъд Як 16 моторш. Як 8, я? Соли бароришаш 2005. Хуб, объёми мотор як газ, бензин? Газ, бензин, газ Евро 4. Ҳуҷҷатош? Ҳуҷҷатош то моҳи 6 2020. Ҳуҷҷат дорад. Хуб, чанд сум? 50 таш мегим, боз савдо мешавад. 50 ҳазор боз муомила мешавад. Номери телефон? 985 985 61 61 55 55 53 53. Занг мезананд дударҷон, муомила. Opel Hatchback. Opel солаш 97, солаш 97. Умуман газа дидагӣ нест, бензини холӣ. Номрош 11 15. Мотораш 1.6 простой. Сумуш 32 ҳазор боз муомила мешавад. Ҳуҷҷатош як сол ҳуҷҷат дорад. Салони Хеҷибек. Бале. Торпеда ҳамаш чизои заводской хичай. Состояние мошин нағз. Нархаш 32 ҳазор, яксола ҳуҷҷат дорад. Бензини холӣ. Барориш солаш 97. Номери телефон 980 15 86. 980 15 86. Машинаи мана Танген. Бисёр подписчикои канали мо хоҳиш доранд, ки мана барои гирифтани Танген орзую ҳавасҳо доранд, ки запис кунем, ҳар кунем. Соли бароришаш 2008. Состояниша мебинем. Дарш кушодагиай? Кадом дарш як кунага? Салонша як не? Лабой у бебе лабой ҷошайна. Ина бигир. Салони Тангена бо ҳам тамошо мекунем. Дар чӣ ҳолат қарор дорад. Хуб, соли барориши 2008, бензини холи, газа дидагӣ нест. Ҳуҷҷатош як сола. Мотораш мотораш расход надорад. Расход надорад. Чанд сум? 17 та гуфтесем, чанд савдо мешавад. 17 ҳазор боз муомила мешавад. Номери телефон 987 42 44 42. 987 42 44 42. Раҳмат, занг мезананд, муомила кунем. Opel Astra G 2009 сол. Ма тарафоша ҳамаша съёмка кунем. Ҳама каса чақчақ мекунем, нархша мефаҳмем. Як камераш кунем. Камера? Бале. Opel Astra G. Моторшам як. Дарош шудан ки салонша як мебарем. Салони Астра G-ра состояние мошин нас. Кутага соли барориш 2002. Соли 2002. Объёми мотор 1.6 инжектор. Газ, бензин. Ҳуҷҷатош чанд сум? 45 мегием. 45 ҳазор боз муомила мешавад. Номери телефон 987 987 37 37 69 69 96. Раҳмат, занг мезананд, муомила кунед. Луганзе. Машинаи Луганзе. Ма як тарафҳои ҳамира бародар всё сар кунам. Soyup şamı giyin aşağı kaç tane. Ne krasi şapşkara bugün ne Дар шилайт. Комсолай тага. Моторш. 1.8 простой. Газ, бензин. Газа бензин. Ужатош. Ужатош буши. Чанд? 10 000. Боз муомила мешавад? 10 000 боз муомила мешавад. Номер телефон? 902 902 60 60 24 24 28. 28. Раҳмат, саломат бош, занг мезанам. Муомила.